Хуб ки боша. Дуруд, ҳамватанҳои азиз, мухлисҳо, муборизҳо, озодихоҳо ва тамоми мардуми Тоҷикистон, тоҷикистониҳо. Умедворам, ки хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед дар ин хунукиҳо. Ва дуруди Худованд ба хонаводаи якояки шумо бод. Зиндониҳо ҷинояткор ҳастанд, яъне ҳамин масъалада камтарак ман фикри назари худма мегӯм ва шумо мебинед, шумо фикри назари худтона менависед. Яъне ки ман муқобили фикри назари шумо нестам. Ҳар як инсон барои худча манзарат, ман фикрам, камтар маза нест бар ина нек. Баҳарҳол, ана ҳар як таймо фикри назари худмона дорем. Албатта, меган, аз як кала ду кала хуб аст, аз ду кала се кала хуб аст, аз сета чорта, аз чор кала панҷ кала хуб аст, аз панҷ кала шашта хуб аст. Хулос, ҳамтари як ала кала айбо калаи бисёртар аз калаи камтар хубтар аст. Барои чи? Аз ҳар кала як фикр мебирояд, оқибат меояд, сари як масъала бигӯем, ки чистанавид мекунем, яъне ки меистем сари як масъалада. Ман шаб дар бораи гуфтам, ки мисол гирем, корхонаҳо санг ва ғайра чизҳои қиматӣ ё ки ороиш додани санг. Ози дар ҳамаи Аврупо як квадратный метри ҳамин санге ки оддӣ ҳаст ку, дар ҳамин оддӣ санг аст, ҳамонро обработка мекунанд, просто дизайн метаҳанд ҳар хел ё ки мешкананд ҳам хел пора пора барои ҳамонро чиндан, ё ки ҳамонро квадратный метраш фалон пул меистада, хеле қимат меистад. Яъне мо яке аз давлатҳое бигӯем, ки ҳам хеле ҳамина Хитой ай ӯ тарафи мо экспорт мекунад тарафи Аврупо ҳаст, айда дар ҳаминҷа аз Хитой сохта шидагӣ омадагӣ аст. Баъзеош искусственный сохтагӣ ҳастанд. Аммо он чизе ки мо дорем дар худи дохили ватанмо, мо метавонистем, ки яке аз замон экспорткунандаҳои сангҳо бошем, ки имрӯзҳо бибинем, дар Дубай, дар Қатар ва дар дигар ҷойҳо бигӯем, ки бениҳоят сохтумонҳо ва ғайра чизҳо зиёд ҳастанд. Яъне ин чиз талаботи худша дора, агар ки ақли солим бошад. Ва як бародар, фикр кунам, ки аз Бадахшон гуфтааст, ки яъне ту ҷинояткорҳоро таклиф дорӣ, ки Бадахшон равон кунад. Яъне шав ма гуфта будам, ки ҳамин инсонҳое ки туҳмат дорена, 20 соли, 25 сол ҳамонро зиндон карда истодем, ҳамонро 20 сол, 25 сол чи ҳамун заводҳо созена, ҳаминҷо кор роҳӣ кунед. Бибинед, мисол гирем, як мардуми мо дар мо ки мисол ойлик арзон ҳаст, 2000, 3000 сомон ойлик метаҳад, дар ӯ 2000, 3000 сомон чи кор намекунад ё ки 1000 сомонда кор намекунад, якним, 2000 да намекунад кор. Аз он ҷумла дар Аврупо ҳам ҳамин аст. Ман гуфта истодам, ки ози мара 300 соат кор додагӣ ҳастанд. Барои чӣ? Барое ки инаи барфҳои кӯчаву лави раҳи тротуарора тоза намекунанд одамо. Мисол гирем, хеле корора намекунанд, да обустраиваться намешаванд тари кор дар кӯчаровӣ, ё ки дар Россия мо популярный аст кӯчаровӣ. Инҷа ҳаме одамое ки як авария мекунӣ, як камтар хатогӣ мекунӣ, бигем, ки баъзе инсонҳо дуздӣ мекунанд, баъзе инсонҳо арақ хӯрда дар автобус бушават мекунанд, ҳаминора баъзе инсон маст дар за рулём мешинад. Яъне ки замин ки калон аст, инсон зиёд аст, хоҳӣ нахоҳӣ камбудиҳо шида меистад. Ҳаминора суд чӣ кор мекунад? 300 соатӣ, 400 соатӣ, 200 соатӣ кор метаҳад. Яъне кор чи аст? Ин ҳамин данный момент тротуарҳоро тоза кардан дар кор аст, барфай. Хоб, 300 соат бояд намиҷа кор кунӣ, 300 соати корӣ бояд ту тротуар тоза кунӣ. Яъне дар ивази туда як сум пул наметаҳад, як тинат наметаҳад. Мо метавонем ку, мисол гирем, ҳамон қад ҷавони Ёши худмона ҳаётша сӯзондан. Албатта ки мо ӯ ту медонем, ӯ ҷинояткор нестанд. Агар ки мо ӯ ту ҷинояткор бигем, пас тамоми инсонҳое ки дохили зиндон аст, ҳамаёро бояд мо ҷинояткор биномем. Албатта ки зиёда гуфти ҳамун гапҳо 5-6 ҳазор ҷавони Бадахшон барои ҳимояи ватанаш дар бигем ки минтақааш ё барои ҳимояи худаш ё барои бигем ки ҷинояткора дар ҷош қапидан, ҷинояткор ки қувва дора, ӯро зиндон кардагӣ аст, туҳмат қатъӣ. Мисол мегирем, киштан, зиндон кардан. Мози ҳамаи ҳамуро бигем ки действительно ҳами гуфтаи Эмомалӣ рост аст, преступник ҳастанд во. Яъне барои и гапа гуфтан бояд аввал девона шидан дар кор ҳаст, баъд и гапа гуфтан дар кор аст. Албатта мо медонем, мо намегем ҳамаи ӯ сафед аст. Ҳаст дар дарунашон зиндониҳо ки ятадита бигем воқеан ҷинояткор ҳастанд, касалӣ ҳастанд, мо ӯро дар назар надорем. Ӯ дар лечение, дар дигар чизҳо зарурият дорад. Аммо ҳамин инсонҳое ки Далер Эмомалӣ, берун аз ӯ дигари инсонҳо, берун аз ӯ дигари инсонҳо ҳазор касҳоро бурдан, шинондан, ҳама ҳамин ҷинояткор ҳастанд. Баръакс дуруни зиндон пури олиму, пури донишманду, пури ҷавони бағайрат, пури инсонҳои бағайрат зиёд ҳастанд, чем аз берун дар дурун инсони басаводу, баақл, ба мафкураву ватансозу ояндасоз аз берун дида дар дурун зиёд аст. Барои чӣ ма гуфтем ки бояд инора бигем ки кор кунем? Яъне мешавад дар Кулоб бигем кор кунанд, мешавад дар Хуҷанд кор кунанд. Яъне вақте ки тира ки мисол як инсон, инсонҳо ин хел ҳолатҳоро дар ҷои қиинӣ равон мекунанд. Ҷои қиинӣ ки одам бигем ки намерава ба ихтиёри худаш кор кунӣ. Ҳозир ҳамин прокурорҳое ки дар милисаҳое ки прокурору суду судия ва ғайрое ки дар Бадахшон истодагӣ аст, ҳамно рози ихтиёр бутӣ дар киҷо кор мекунӣ, ҳамаш пойтахта ихтиёр мекунанд. Дуюм вариант бугӯ Ленобота интихоб мекунанд, сеюм вариант бугӯ Кулоба интихоб мекунанд, Қирғану Кулоба, чорум вариант бугӯ ку баъд мега любой қишлоқи дигарира. Яки охирон вариант маҷбур роишон мекунанд, маҷбур роишон мекунанд. Дар ҳамон пограница аз дохили зиндон дида унамо формадорҳо преступниктар ҳастанд, ки дар Бадахшон қарор доранд. Уно преступниканд. Ҳукумат ҷинояткори дохилша гӯш намекардагира, ҳукумата намелесидагӣ, подчиняться намекардагӣ, ягон иштибоҳ дар сохтор кардагира Бадахшон равон мекунад кор кунад. Мега уҷа мерай кор мекунад. Бибинед, уно преступниктар ҳастанд аз уное ки дар дохили зиндон аст. Дар дохили зиндон бештар ватансоз зиндонӣ шидагӣ аст. Агар ӯ дар берун мебуданд, ватан дар ин аҳвол намезад. Агар ӯ дар беруну дар таи хок намебуданд, ҳоли ватан дар ин аҳвол намезад, ҳоли дух намекард як инсон дар ватани ту бигем ки лашкар бикашад. Дух намекард. Ҳамон ватансозу ватанпарварора туҳмат карда ино дохили зиндон карданд. Барои ҳамон ман и пешниҳода кардам ки яъне бибинед, агар мо обработкаи сангҳо кушоем, на танҳо як Бадахшонда бигем ки мисол Дарвоз, мисол дигар ҷойҳое ки мо дорем, санг кор карда мешавад, ғишт кор карда мешавад, санг кор карда мешавад, пенаблок кор карда мешавад ва ғайра чизҳо кор карда мешавад. Ҳамин инсонҳоро зиндон карда незашто гуфти ҳамон гапҳо ҳаётошона дар дуруни як битон хунукӣ сӯзондан майли ки шумо ба гуфтаи ҳукумат ку ино ҷинояткор ҳастанд, аммо ба фикри мардум ё ки фикри шахсан мара бигирем, воқеан ӯ ватансозо ҳастанд. Ҳамонҳоро як 10 сол 20 сол ту дар нами завод кор мекунӣ, ту дар нами сангтарошӣ кор мекунӣ, дар уҷа общежитҳо, хонаҳо сохта, Ҳукумат ба ӯро обеспечивать кунад, ӯ кор кунанд, ҳукумат ӯро фурӯша ва даромад биёяд. Барои чӣ? Барое ки ӯ маҷбуранд, ба гуфтаи ҳукумат ӯ ҷинояткор ҳастанд, ӯ маҷбуранд ва дар ҳамун сумма, дар ҳамун гӯем ки чиз бояд кор кунанд. Халос, дига илоҷ нест. Ё зиндон, ё ҳамун суммада кор мекунӣ. Ҳамин дар байни Аврупо як дайро ҳастай, тамоми ҳамин 28 давлати аврупоиро дуруни шаҳр ноҳияҳош қатъи ҳам тов мехӯрам. Бисёр як шохаҳои чӣ дорад, зиёд дорад. Аз ин шаҳр медроя, ӯ шаҳр меброя, ин шаҳр медроя, ҳамин тақатиам мегзара, ҳами тақати мерава дуруни районову шаҳрро қатъи хеле тақсим мешава, бо мия пайваст мешава. Ҳаминҷа як ҳамин дайро аст. Ҳамин дайро ҳамаш қариб ки ручной сохта шидагӣ аст. Аммо главниш агар худаш боша, аммо дуруни баъзе шаҳрҳо да медрояву бо мерава қуш мешава дар амо дайро худаш. Ҳаминора ҳамашаку амо дуруни шаҳрҳо медроя меброя, ҳаминора ҳамаша ручной сохтагӣ ҳастанд. Яъне дар амо давраи замонаш, яъне ҳамин бояд ҳам кадоме ки ҷиноят мекард ва ғайра корҳо мекард, ӯро ҷазо медод. Яъне ин привычка Аврупода ба фикрам аз амо асрҳои асрҳо омада истодааст. Кадоме ки аз нигоҳи ё ки ҷиноят мекунад, сразу ҷазои корш метаҳанд. Ҳамон замонҳо ҳам хел буд, ҳамон ҷазои кор медоданд ва бигем ки равон мекарданд 3 солу 5 сол дар ҳамон чиқриканиҳо, кетманзаниву белзанию ломзанӣ, бигем ки адои ҷазо мекард. Авқотша медоданд, зиндагиш буд, мерафт кор мекард. Аммо ҳукумати носолими мо ҳама равози ҷинояткор гуфта зиндон карда истодааст ва бо зиндонҳо сохта истоданд. Инсони солим агар ҳамун инсоне ҳатто ки ҳамин саг аст, ҳайвон як ҷода бастамон ӯ гиранда мешава, гизала мешава, ӯ вайрон мешава, ӯ психикаша гум мекуна, ӯ нервиша гум мекуна. Эмомалӣ Раҳмон ҳозир дар қатл кардан, нобуд кардани миллат дар рафта истодааст, на ин ки сохтан. Барои ҳамо бародари бадахшонӣ навишта кардааст ки ту преступникҳоро мехоҳӣ ки Бадахшон равон кунӣ. Агар ки дӯсти азизам худат ки ҳар як инсоне ки зиндон шидагӣ аст ба тӯҳмату боҳтону, агар инора преступник бихонӣ, пас ту тасдиқ дорӣ ки тамоми ҳамон мардуме ки чи аз минтақаи Бадахшон бошад, чи аз дигар минтақаҳо, чи наи журналист, чи нависандава, чи шоира, чи афсара, чи сарбозҳое ки ба тӯҳмат бурда барои он ки подчиняться накард дар хости Эмомалӣ, тӯҳмат кардан, бурдан, зиндон кардан, пас ино ҳамашон бародар преступниканд. Ба гуфтаи шумо агар бигирем шахсан ба эҳтиром навиштаин, аслан барои фикри солими шумо ташаккур аст ки шумо фикри солим ба як эҳтиром бигем ки навиштаин ин сухана. Аммо бигем ки шояд ки дар назар нагирифтен ин чизҳоро. Бале, ман гуфта истодам, ҳамаи оно сафедаки хишрувак нестанд, доранд дар дурношон инсонҳое ки ҷиноят кардагӣ ҳастанд, доранд инсонҳое ки психически саломатишон хуб нест. Аммо шояд ки бигем як 3-4% ӯ бошад. Ана ки ина 5%, ина 10% оно гӯем ки ҳамин хел бошанд. Аммо шумо ба назар бигирем ки 90% дигаш, яъне ки ҳамин хел бигем ки тӯҳмат қатъӣ ё ин ки сар хам накардан ба ҳамин режим мерава зиндон мешавад. Мисол гирем, фардо мара зиндон кардан, шумо боварӣ доред ки ман преступник ҳастам? Албатта не. Ё ки дигар инсон, албатта не. Шумо боварӣ надоред ки мисол ман ҳам преступник ҳастам Ё як инсони бигем ҷинояткор ҳастам. Албатта ма дар зиндагим кӯшиш кардагим ҳама вақт правильно ва ҳар як инсона озодиша эътирофу эҳтиром карда бигем ки зиндагӣ кунам. Мисол принсипи зиндагии ма ҳамин аст ки ҳамон қадар зиндагӣ ки ҳамон қадар озодӣ зиндагӣ ки озодии ту озодии як каси дигара ку поймол накунад. Яъне ман ҳам хел зиндагӣ мекунам. Яъне озодии ма озодии каси дигара бояд поймол накунад. Мефаҳмед? Бибинед, фардо мара зиндон кунад, шумо мегӯед ки ё ки дигар одам бигӯяд ки ӯ преступник аст. Вай хеле 90% мо дорем дар бигем дохили Тоҷикистон. Хеле мо 90% дорем. Албатта ино ҳама ё мегӯм ку ватансозу ватанпарвар ҳастанд. Агар ки уно ва мерафтан дар Бадахшон берун аз корошон муаллимо ҳастанд, олимо ҳастанд, инсонои бигем ки журналист, донишманд ва ғайра чизо. О чанд қадар дар минтақа мисол гирем, агар беистан ҳам қадар фоидаш зиёд мерасад. Аммо ин фикри назари ман аст. Фикри назари ман аст. Ман мегӯм ку ба ин гапи ман гуфтанӣ нестам ки бояд ҳаққу ҳуқуқи тамоми мардуми дигар минтақара поймол кардан. Як минтақаи дигар ё ки намедонам пойтахт ҳақ дорад ки тамоми мардума чиша поймол кунад. Албатта ин чиз нест. Ин чиз нест. Аммо сари масъала биёем, агар сари кор биёем, чем киштору қатли яроқ ва ғайра корҳо мо ва дар як чиз дигар ҳам қайд кардааст бародар, ки яъне ҳамун чизҳое бигем ки ҳамун чӣ хеле амро навишта буд. Яъне короче принсипҳои зиндагии Бадахшона бояд халалдор нашем. Бибинед дӯстои азизам, мо мардуми Тоҷикистон як принсип дорем, як принсип ҳамамон. Бигем як ватан дорем, муқаддасот дорем, аммо мо қалиқҳо ҳам барои худмон ҳамон услубҳои ҳаёти худа доштем. Агар ки мо ҳамон почаи услубҳои ҳаёти худмонро бигирем ва бибинем ба услубҳои ҳаёти бигем ки на лақай туғрӣ мегирем, на тоҷик туғрӣ мегирему, на дигар кас туғрӣ мегирем. Имрӯз агар ки нахоҳӣ ки мо сари як услуб зиндагӣ кунем, ё намедонам принсипҳои як худомона дошта бошем, мо ҳеҷ вақт обод намешем. Ҳеҷ вақт обод намешем. Ва бидон ки абадал абад иш услуби худша мекашад, дигаре услуби худша ҷанг мешавад дар онҷо. Ҳамин шароити Афғонистон ҳам айнан инамӣ аст. Айнан инамӣ принсипҳои худошон ки ҳар як инсон мехоҳад ба ҳам принсипи бобои ӯ чӣ хеле зиндагӣ карда буд, ё намедонам бобо калона 77 пушт пешаш чӣ хел зиндагӣ карда буд, имрӯз мехоҳад ҳам хел зиндагӣ кунад. Ё ки ё мехоҳанд 1400 сол пеш пайғамбар чӣ хел зиндагӣ карда буд, саҳоба, бояд мо ҳам хел зиндагӣ кунем. Бибин бародар, бобои ма замони худша зиндагӣ кард, ӯ дига нест. Принсипҳои ҳаёти ӯ барои мара гуфти ҳамон гапҳо ҳамчун як таърих монд. Халос. Ман принсипҳои услуби зиндагии худма дорам. Ман бояд зиндагӣ кунам. Ман агар ба услуби бобом бигирам, бобом дар ҷавониш дар пош патинка надошт. Бояд ман имрӯз патинка напӯшам. Бояд ман имрӯз патинка напӯшам. Мефаҳмед? Ё ки бобои ма дар зиндагиш бигем ки торт хӯрдагӣ набуд. Ман бояд торт нахӯрам. Барои ки ӯ замонда торта наметонистам пухтан. Бобои ма дар этаж зиндагӣ кардагӣ набуд. Бояд ман этаж дар зиндагӣ накунам. Бобои ма отопление қатъи хона гарм кардагӣ набуд. Бояд мо берун печка бимонам. Бибинед, ҳамин чизҳое аст, дар ҳамин Аврупо ҳам ҳаст, таърихҳошонро қадр мекунанд, таърихҳошон музей ҳаст, халос. Аммо ҳар як поколение ба ҳамун равия ва равиши худаш бояд зиндагӣ кунад ва имрӯза замона рафта истода зиндагӣ кунад. Ё мо ҷил ҷайданмона бигирем 1400 сол қафо бирем бояд, ё ки конкретно ӯра дар ҷош монем, худмон зиндагимона бибинем. Мо между это и между это гуфти ҳаму гапо дар байн сарсон саргардон ҳаму чӣ хеле ки падару модар рӯзи дуроз ҷанг мекунанд, ё намедонам, падар ҳалкашӣ мекунад, модар як бигем дигар кор мекунад, иш дигар кор, ҷанҷол байношон, дар байн кӯдак сарсону саргардон кун, намедонад чӣ кор кунад, оянда чӣ кор кунад, падара пайравӣ кунад, модара пайравӣ кунад, ё худаш самостоятельно уже зиндагӣ кунад. Мо унам хеле кӯдак шида мондагӣ ҳастем, дар байн сарсон саргардон. Эмомалӣ чочак шидагӣ аст. Ҳамин кӯдак да чочак амети, аз ӯ шир намеояв, просто кӯдак кайфша мегирад. Мо ҳам Эмомалӣ ҳамун чочак аст, яъне ки мо аз ӯ ягон фоида намегирем, просто кайфша мегирем, халос. Яъне шикам сер намешава, просто кайфша, ҳамун рақс, бозӣ, суруду ҳамин чизо кайфша мегирем. Эмомалӣ чочаку миллат гудак шидагӣ аст. Мефаҳмед? Шир намехӯрем, просто мемакем, кайфша мегирем. Мега ку ҳам хеле гудак да чочак мети, кайфша мегира, кумакида шир нест, неки хумор мешканем. Мо ҳамин худмона хумормона шикаста гаштаистем. Президент дорем, ватан дорем, оянда дорем. Ва ҳамин принсипҳое бигем ки бобоҳомон чӣ кор мекард, традитсия мо доштем, ҳамин чизҳо воқеан ҳам бигем ки палка в колёсаи зиндагии мо мешавад, ҳаёти мо, пешравии мо мешавад. Ман ира реально мегум шумода ҳамин чизҳо. Агар ҳозир ман бегум ку бозам агар баргардум услуби ҳамун зиндагии қалиға дигара дигара бигардам, бирам авлодом чӣ хеле зиндагӣ мекард, аҷдодом чӣ хеле зиндагӣ мекард, ман бояд ура придерживаться кунам, биём. Пас ман значит дар ин замон зиндагӣ надорам, ман дар ин замон существовать дорам, инаи ҷақати дар ӯ замон зиндагӣ дорам, ӯ замоне ки бобом зиндагӣ кардагӣ буд. Ҳамин аст аслан мафкураи ҳамун қафо мондани мо, ҳамун дар ҳаёт ҳамин чиз аст ки мо гузаштагон мо чӣ хеле зиндагӣ карда буд, бояд мо ҳам хеле зиндагӣ кунем. Гузаштагон мо инаи чиза предпочитать мекардан, бигем ки агон кор мекардан, мо бояд унамура нам хеле не, тамом, ӯ кард, ӯ кард, рафт, ӯ ҳамон хабод. Агар ҳозир ҳам бобои мо агар дар ҳамин ҳозир Аврупо зиндагӣ мекард, ку уже дига хел зиндагӣ мекард. Ё бобо калони мо агар ҳозир дар ҷои ма зиндагӣ мекард, ӯ уже дига хел зиндагӣ мекард. Ё ки бигем ки 100 сол пеш гузаштагӣ, 200 сол пеш гузаштагӣ инсон бобома, бобоша, бобоша агар меовардем ҳозир дар Аврупо агар дар ҷои ма зиндагӣ мекард, ки аз ма да боз кайфуш кайбат зиндагӣ мекард. Яъне ҳамун он чизҳое ки гузашт аз қафои ӯ таърих бояд шавад ва бояд мо бибинем ки бобои мо ина хеле зиндагӣ кард, инаира ки ҳурмат мекарданд, инаиш бутпарастӣ мекард, инаиш найтарпарастӣ мекард, инаиш найтарпарастӣ мекард. Яъне ки ман имрӯз ақли худам дорам, ман медонам чира парастиш кунам. Халос. Ҳамин агар ҳамин чизҳоро мо ақли худмон қатъи зиндагӣ накунем ва мо парастиши бобоҳомон қатъи зиндагӣ кунем, пас мо дар ҳозир асри 21 существовать мекунем, аммо зиндагӣ дар асри бобоҳомон дорем. Халос. Манам хел мефаҳмам. Намедонам шумо шояд дига хелтар бифаҳмед. Бибинед, дар лақаё як расм буд, як расм, бигем як дута расмша мегум. Яке аз расмошон вақти домод пеши келин мерафт, келина гирифтани туйда, дар туй расмҳоро бибинед. Яъне куни домод мепурсиданд, мегӯяд куяв кӯтӣ бир, куяв кӯтӣ. Ин куяв кӯтӯш куни домод мешавад, яъне ки ҳам хел гуфта мешид, аммо пул мепурсиданд. Аз мо духтара бироварданда пул мепурсанд ку, Аё домод рафтанда аз домод пул мегиранд, бояд бигем ки шаҳтоз баринда куяв кӯту меган. Мисол бибинед, имрӯз ҳамун қиморҳои бобигӣ буда, ино як қимор буданд, шаҳтоз, куяв кӯту. Баъд вақти келина гуфт, ки ҳамун гапҳо никоҳ бурданда, ҳамун ки никоҳ шавад, баъд момамурд мешид, момаш мурд. Традитсиё буд, ям традитсиёшон буд, да? Момаш мурд мегуфтанд. Нафаҳмидаги одам ку ёбани в рот мегуфта, бля кампир, бля 2 соат дига ждат мекард, ҳамин келина мебурдем, баъд мемурд мешид. Не, худ момаш боша набоша, ё дар либоси кампир як духтар ё як хешашон, як калонсолтарошон пӯшида дар байни ҳамун даре ки домод бояд пеши келин бидроя, ҳамун байни дарда бигем ки хича мепартофт, яъне момаш мурд. Ҳамира мешид ку бигем доляй момаша бите бига, не, яъне ки момаш мурд мегуфтанд. Барои чи? Барои ки бояд момара пул бити, баъд зинда шава, айдар бихеза. Дигар бибинед, як кампир хоб боша, як инсон хоб боша, ай болои ӯ на домод қадам зада гузашта метонист, на келини тараф. Яъне барои пайваст шидани ҳарди ҳами домоду келин бояд момара зинда кардан дар кор. Она шовара момара пул зинда мекард, пулиш бите ку момаи мурдагӣ зинда мешд. Я расму русумо дошт, имрӯз нест. Расму русумо дошт, имрӯз нест. Келинқашты мешид, келинқашташ и келингрехт мешид. Вақте ки бигем домод тарафи келин рафтанда, келина мегирифтан, мегрезондан, домод ҳафтаҳо, моҳҳо келин мекофт. Ин русмо дар мо ҳам буд. Ҳафтаву моҳ келин мекофт. Келин қатъи дугонаошон мерафт хонаи кадом хешиш, то агар келина наёва, тӯй намешид, никоҳ намешид. Медонед намера? Бибинед, яъне ин расмам аз байн рафт. Сабаб чи? Сабаб камтар замона рушд кардан гирифт. Вақте ҳамун гирехтагӣ келина як вақта ҳамун келино ки гирехтаи қишлоқ ба қишлоқи дигар хонаи кадом хеш табор рафта истодааст, ҳамун аз бузкашӣ як гурӯҳ ҷавоно ва биза кашида бигем солимора гирифта камкам 50-50 ҳамун бигем ки шароби антаҳур задагӣ, гуфти ҳамун гапҳо, маст омадан мегиранд, ҳамашон мебинанд як гурӯҳ духтар бегаҳ шомда домод омаданда ё гирехта истоданд, бигем ҳамла мекунанд, таҷовуз мекунанд. Ҳамунҷо ҳамун келиншаванда таҷовуз мешавад. Яъне ки хоб баъд аз ҳамин бигем воқеаҳо и келинқаштира бигем отменит карданд. Мо бисёр чизҳоро отменит кардем. Барои чи? Барое ки мо наметонем дигар дар замони бобомон зиндагӣ кунем. Мо бисёр бояд ай расму русм бигзарем, бигем ки ин расму русми бобигимон буд. Музей бисозем, музей бимонем, кӯдакомон бибинад ки бобо бобо калоношон чӣ хеле зиндагӣ мекарданд, чӣ ҳолатҳо доштанд, ва бигем ки дальше мо бояд худмон рушд кунем, зиндагӣ кунем, рушд кунем. Тамом, дигар мо набояд бигем ки бобои ман намедонам саҳарида бигем фалон чӣ мехӯрд, ман бояд ҳам традитсияи бобом қатъи ман бояд саҳариё ҳамун чиза бихӯрам. Не, бобом замони хича зиндагӣ кард, бобом бобош ҳам замони хича зиндагӣ кард. Зиндагии бобо бобо калони мо барои ма традитсия нест, барои мо ягон расму усму оин нест. Шахсан манам хел тасаввур мекунам. Зиндагии бобои ма барои ма як таърих аст. Халос, зиндагии бобо калони ман барои ма як таърих аст. Мо ҳам ҳамин мардумам ҳамин принсипҳои бигем ки намедонам, о бояд фалонӣ авқот намехӯрд, дар шикамаш санг мебаст, бояд мо ҳам гишна бошем, санг бибандем дар шикамомон. Не, тогда мо биен гуфти ҳамун гапҳо асромона ҳамун аср эълон кунем. Мо бояд пешравӣ кунем, мо дигар бас кунем ҳамин ҷудои бозира, мо бас кунем бояд ҳамин гуфти ҳамун гапҳо. Ана чи ту бобои ту фалонӣ авқот мехӯра, ман завтракда фалонӣ мехӯрам, мо туғрӣ намегирем. Ту ширчой мехӯрӣ, мо утала мехӯрем, туғрӣ намегирем. Бояд мо итари кунем. Ин чизҳоро мо бояд бас кунем. Ҳозирам ку мағзи сари мо, мардуми мо бигем ҳамун мафкура қатъи зиндагӣ доранд. Ҳамун мафкура қати политика бурда истоданд, ҳамун мафкура қати тарбия карда истоданд, фарзандошонам ҳам хел тарбия карда истоданд, ки мо ина хеле урфу одат дорем, бачам ҳамира чӣ наки. И урфу одата ки придумуд кардагия? Ҳай, кадом замоне намедонам, кадом бобиёмон, кадом момомон придумуд кардия. Халос. Ва то имрӯза бибинед, мафкураи занои мода чи аст? Ту шу кардӣ, бояд шу должнай тура бихӯрона, бупӯшона, полни роз ба гардан бигира. Мефаҳми намира? И мафкурае ки ҳамон давру замоне ки омад, бояд зан иҷозат нест берун бибуроя ва бишина дар хона, бояд мардак хар ворӣ кор куна, биёра занака бихӯрона. Не, ман понятира надорам. Мард зан бояд дар зиндагишон кор кунанд ҳарчон. Яъне ки бибинем, пули як кас агар 1000 сум боша, пули ду кас 2000 сум мешавад. 1000 сум зиёдта ё 2000 сум? 2000 сум. Значит, оила бозам бақувваттар мешавад. 1000 суми дига финансаш зиёд мешавад. Ман аслан тарафдор нестам ки бигирен занако бишинав, мардако бирава ӯро бигем ки бихӯронад. Зану мард дар ҷавониш то соли муайяни кориш бибироянд, кор кунанд. Чо мекунен зана тупой када дар хона қапида шишта, ҳамун чи ҳозира тирмаву чи хона? Хай пешак буд, пеш хел традитсиё. Аммо биен мо барои рушд кардан бояд қадам бигузорем, барои рушд кардан бояд пеш бирем, традитсиёи бобигира як тараф бимонем. Бале, мафкураи мо да дохтагиян, ҳам туфтелаш кардагиян, ки ин ҳамин традитсияи бобигир агар инкор кардӣ, ту уже ункор мешавӣ гуфта. Ту зиндагӣ ки, ҳаёти худта зиндагӣ ки, имрӯз зиндагӣ ки, ин соат зиндагӣ ки, замонара нигоҳ ки, зиндагӣ ки, чӣ кор карданат дар кора? Ҳама ҳаваси мошин мехӯрад, бобод мошин надошт. Раст дар вақти бобод зиндагӣ мекунӣ, мошин сувор наша тагда. Нахар мошин. Чо мекунӣ мошин харида? Мо бовар кунед, як традитсиое ки дорем, бибинед, дар Афғонистон духтабозӣ ман аст, бачабозӣ иҷозат. Аҷоиб буд. Бачара либоси духта пӯшонда рақсондан иҷозат аст, аммо духта либоси хича пӯшида рақс кардан иҷозат нест. И медонед чи аст? Ҳамира традитсия мекунанд, мераванд ба далнеши. Имрӯз дар Олмон бовар кунед, пури қунтӣ шидааст, рафтааст. Ҳар рӯз тикток да мебинед, ам тикток а шумо? Мо ҳам тикток медуром, намедонем, фақат қунтӣ мебироям, ада ай ҷо мебироян ё ҳамин пешим биромадан мегирам. Ҳамаш ҳамо бигем ки аз Тоҷикистон, Афғонистон ҳам бо. Не мардак борида. Аз куҷое ё пайдо шида? Хай пӯшондениш, либоса рақсондениш, гуфт ки ҳамун гапо буд, пайдо шидост доста. Хитон карден, карден, омӯхташ карден, роиш карден Олмон ё киштанӣ шиден баъди кардан. Ин мушкилиҳоро мо дорем, инаи проблемаҳоро мо дорем. Бояд мо ин проблемаро ҳал кунем, мо замони худ монда зиндагӣ кунем. На замони Аливу Валиву Шовалида. Мо замони худмона зиндагӣ кунем. Ман ҳозир дар асри 21 зиндагӣ дорам. Ман чӣ кор мекунам, бобом чӣ кор карда буд зиндагӣ шида? Ҳозир ҳам бобом дар ҳамин асри 21 ҳозир ҳамин замон зиндагӣ кунад, бовар ки вообще кайфуш кара 100% мекард. Поли па поли программа мекард. Ҳоле агар бобом хатма мебуд, агар ку бо мегуфт ки биё бачаам дискотека бирем. Агарам хеле ҷавонтар мешид. Ҳоле ку бо ман намерам дискотека. Мегӯ биё бачаам дискотека бирем, бишо зурай. Яъне и кам будиё аст. Ман ёрам мегӯм ки бародарои мардуми Бадахшон ё мардуми дигар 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 инсонҳое ки ҳастанд, дигар минтақаҳо, Суғд, Хатлон ва ғайраҳо, бас кунем ба традитсияи боботон зиндагӣ кардана, бием ба традитсияи худтон зиндагӣ кунем, бас кунен ба замони боботон зиндагӣ кардана, ба замони худтон зиндагӣ кунен. Ту дар дунё вуҷуд дошта, дар асри кадом зиндагӣ дорӣ ту? Дар кадом аср ту зиндагӣ дорӣ? Ту хос барои традитсияи бобот имрӯз ҷавоно мурда рафта истоданд. Ки кадом як замонда бобот хай замони бобот ҳами хеле буд, значит зиндагӣ кард. Аз ӯ пеш агар бо нигоҳ кунӣ бобота бобоша бобоша таърихша нигоҳ кунӣ, ӯ бо вообще хренови зиндагӣ кардагӣ аст. Ну замонаш ҳаме буд, солаш ҳаме буд, замонаш ҳаме буд, ҳамун хел зиндагӣ мекард. Ва имрӯз мо дар нахел замон қарор дорем, яъне рушд кардем. Ман мардак борӣ мегӯм, ҳамун саҳобаози мешидан, ҳамашон дар дастошон ку айфон мегардонданд. Ҳамаш ҳозир мешидан, ҳамаш ку айфон гуфти ҳам гапо 42 Pro қати мегаштанд, охирон моделиш қати бо заказ мекарданд. Имрӯз наму насли наму саҳобо наму арабое ки мебинем, намо далели доказат истодаги ҳастанд. Ягон тай ҳамо дар даври бобошон зиндагӣ намекунанд. Уро бибин, худаш як дона 4000 мошин харидааст. Дар кунут мезани 4000 мошина, бугӯ чӣ кор мекунӣ? Мега ман ира дӯст медорам, ишқи дунё меган ира. Агар ҳамуно ҳамози ҳами саҳобову ҳамаи ҳаму гузаштаҳои мо агар мебудан, ҳози ҳамаш дар дастошон айфон мегардонданд. Бигем охирон брендҳое ки дар ҳами ҷаҳон рафта истодааст, аз ӯ мисли ҳами ҳозиро арабое ки мепӯшида истоданд, ӯам ҳамуро мепӯшиданд, харидорӣ мекарданд, самолёт сувор мешиданд, мошинои охирон модел шояд дар гаражашон 200-таи 300-таи мошин мезаданд оварда, ятадатаи не. Барои ҳаму замоношон ҳаму замон буд, ҳаму шароит буд. Ӯда ин шароит набуд, ӯ дар ӯ шароит зиндагӣ карданд, барое ки набуд ӯда ин шароит. Мо ҳаму шароита барои худомона традитсия карда овардестем да. Замони надоштагии ӯра имрӯз мо дошта истода мегем и аби чи мо аст, бобомам хеле зиндагӣ карда буд. Мефаҳмӣ намера? Проблемаро медонед сари чи аст? Ва хусусан мардуми Бадахшони мо айнан ҳами аст. Ким кадом бобошон зиндагӣ кардаги традитсияра гирифта то имрӯз омада истоданда, мегӯяд ки не, ин традитсияи мо аст, мо ира вайрон намекунем, мо ира ҷазир намекунем. Не, ту ҷазир нака, бародари азизам, ту вайрон нака традитсията, бародари азизам. Ҳичка вайрон кардан не, ки традитсият бояд таърихат боша, музей боша. Ин ҳами ҷавоз мерем Аврупода дар курша ман нишон метам. Ҳамаи ҳами таърихи ҳами Аврупо музей истодагӣ аст. Ягон таи аврупоӣ намегӯяд ки бобои ман ина тари зиндагӣ кардагӣ буд, ман бояд нам тари зиндагӣ кунам. Замкҳои шоҳу шоҳаншоҳо, қасрҳошон имрӯз як таърих музей ҳаст. Одамо медуранд, тамошо мекунанд, а мегӯяд значит фалон замонда ҳам тари зиндагӣ мекарданд. И отопление надора ку, иҷа туалет надора ку, а мега ҳам хеле зиндагӣ мекард. А мо значит айёда зур зиндагӣ кардистем, мо пеш рафтем. Яъне ё дальше меян пай зиндагии хичон мешаванд. Дигар намегӯянд ки мара бобом туалет надошт, ман бояд туалет накунам дар домомон. Бобомон отопление надошт, значит мо накунем бояд отопление. Бобомон мошин надошт, мо бояд мошин накунем. Бобомон раҳ надошт, не ки ё раҳҳоро бибинед чӣ қадр качественный раҳ месозанд. Вақтишда бобои ё раҳ надоштанд. Яки замон пеш рафта истодааст, бародар. Традитсияи таърих аст, монд ва замони хита зиндагӣ ки худованд батра намедонам 40 сол, 70 сол, 80 сол максимум гуфти ҳам гапо газанут кунӣ, агар ҳам то охири ҳаётта гуфти ҳам гапо ҳам 100 сол, 110 сол зиндагӣ мекунӣ. Зиндагӣ ки дар ҳаётат наслаждаться ки, на ин ки гуфти ҳам гапо традитсияи бобит қатӣ бигардӣ ки боби ма ҷигорӣ мехӯрд, ман бояд нони ҷигоригӣ бихӯрам гуфта. Боби дия замон осиёб надоштанд, боби дия замон печка надоштанд, чиқрӣ меканданд, алов мекарданд, болошта қамишоро партофта лахчашидан, баъд қамишоро баста партофта пошуно дар боло мемонданд, хоб мекарданд, сандалӣ гуфта. Курпача надоштанд бобомон. Пахта коридана наметонистан бобомон. Яки замон қатъи оста оста рушд кард, омад. Пахта коридан, курпача кардан, хона сохта наметонистан бобомон. Замонш омад, хона сохтан. Ва хонаҳои навози хонаҳои қасрҳо сохта истодем, бо хеле этажаҳо. Аввал юртада зиндагӣ мекарданд. Юртаи қазоқ нест, юртаи қазоқ ай қирғиз нест, юртаи тамоми инсоният аст. Инсоният дар юрта зиндагӣ мекард. Имрӯз қазоқи қирғиз ё ки намедонам як каси дига мегӯяд, ки мо юрта дорем. Инами то инамо бобои мо дар юрта зиндагӣ кардага. Бобои мо ҳам юрта дошт. Даже юртошон буд, то ҳамо сохранить кардаги будан. Ба кадом вақто ма гуфтам, ё ира барем музей, ё партоениш бирава. Юрта дошт. Барои ки қамишош чӣ мехӯрд, хеле кирмак зад рафт дига. Ура бояд нигоҳ кунӣ буда. Ҳами истифода ки набурдӣ, ҷазир мешавад. Юрта доштанд. Ҳамаи ҳами инсонҳо юрта доштанд. Ҳамун тоҷикҳо ҳам юртада зиндагӣ мекарданд, юрта доштанд. Хона надоштанд. Ки мо бигӯем, мо қазоқҳо дар юрта зиндагӣ мекунанд, мо хона доштем. Не, мо ҳам надоштем. Аз мо ҳам юрта буд, ҳамун чӯра мемонданд, қамиш қатӣ гирдша, ҳам кулела мекарданд, охи болоша мобайна ҳуй мекарданд барои дудам та биброя бирава ва дару дурун зиндагӣ мекарданд. Пусти гову, пусти бигем ки ҳамун гӯсфанду чиё қатӣ мепечонданд, то ки гарм шава. Гарм шава, зиндагӣ кунад. Свет набуд, свет омад имрӯз, телефон набуд, телефон. Биен мо асри худмона зиндагӣ кунем, зиндагии бобомон барои мо як таърих шава. Сахти баъд дӯстш медорем, мо як музей бисозем, ҳамун ай чизои, ҳамун экспонатҳои бобомон биёрем, бимонем, бигем ки ина деги бобомон, ина косаи бобомон, ина чи бобомон. Мо даври ода дига гашта зиндагӣ карда наметавонем. Мо просто тасаввур қати худмона пихат кардестем да ҳамуҷа. Не, мо ҳам қадим мерем зиндагӣ мекунем. Не, бобои ман ин кора карда буд, бояд ман ин кора накунам. Барое ки бобом гуфтагӣ аст, бобом кардагӣ аст, бобомам бобош кардагӣ аст, дигар ҳамин традитсия тра қафо мекашад. Қафо. Барои чӣ? Барое ки ту мысленно худат дар қафо зиндагӣ дорӣ. Худат дар иҷаи ва мысленно қафо зиндагӣ дорӣ. Мебинед, дар даруни як сатилов як қити краскаи сирх партоен, як қити кабуд, як қити сафед, як қити сиёҳ, ҳамаша партоен, ҳамун ҷидо ҷидо меистанд, не аралаш мешаванд. Мо ватан дорем, як ватан, як Тоҷикистон, мо дарун шем. Мо набояд ҳар як тамом правилаи худмона дошта бошем дар уҷа. Лақай правилаи худша дошта боша, қалиқ правилаи худша дошта боша, қатаған правилаи худша дошта боша, тоҷик правилаи худша дошта боша, лулитабор правилаи худша дошта боша, арабтабор правилаи худша. Не, мо як правилаи ватан дошта бошем. Халос. Инами замон аст, инами замона зиндагӣ кардан дар кор. Инами вақт ба ту дода шидагӣ аст, вақт ба бобо тане, вақт ки ба бобо дода шид, ӯ гузашт бирафт. Тамом. Ту ӯра дига нигоҳ накун. Ту ба ӯ нагӯ ки ӯ традитсияи ма аст, ман бояд уҷа зиндагӣ кунам. Тамом. Рафт бобот. Дақшия дока период зиндагита бибин. То агар мо ҳамин корро накунем, мо пешравӣ намекунем, бародар. Ва шумо дар реально мегӯм ин гапа, ва мардуми Бадахшон дам, дигар, дигар, дигар мардум дам, дигар кулобу қалиқ, лақаи, қатағана, лӯлитабору ҳар як ҳамонда ман ҳамин гапа мегӯм. Агар ки мо традитсия ганият мекунем, пас бидонем ки мо як қадам пеш намерем. Мо ба наму гуфти ҳамун гапо, ҳамун традитсиёмон дар замони бобомон зиндагӣ ка мегардем. Мысленно. Парковкам проблема на Европа. Ама платный, платный, платный. Ами ҷое ки бепул аст ку, уҷара фақат ҳам гиргворӣ кунам, тара ждат мекунӣ ки я мошин биброяв. Намуҷа ман истодум, ждат кардам, намуҷа. Я мошин ҳам минтақа биброяв. Барои ки намуҷа пеш як корхона аст, бепул аст. Дар Аврупо парковкара ку мисле ки гирг давид шахота мекуна ку. Дар Аврупо парковкарам хеле охота мекунӣ. Ҳамта бір омад ку бояд успеть кунӣ бидорӣ. Мема ки успеть накардӣ ку кападут кард монди бо дальше. Хеле. Барои ҳамин дӯстои азизам, бародарои азизам, яъне ки мо дар традитсия гап задем, рафтем дар бораи туремчико гуфтем. Хай туремчико, бале, туремчико мегем. Имрӯз зиндониҳо агар ном мебарем, инсонҳои дар зиндон ҳастанд, ҳамватанои азиз. Ӯ ҷинояткор нестанд ва ман аксари онҳоро, яъне 90%-ша ҳамчун ҷинояткор намедонам, хатокор медонам. Баъзеҳоша хато кардагӣ аст, иштибоҳ кардагӣ аст. Инсон беиштибоҳу бехато намешавад. Ҳамин Эмомалӣ худшам аз омадагиш то имрӯза ҳар рӯз иштибоҳ мекунад, аммо ба иштибоҳ зиндон кардани инсон, бигем ки яъне ки бо як мусоҳиба, як гап, як сухан фаҳмондадӣ, гапзанӣ, чақ-чақ, бигем ки бе ҳеҷ чизо ҳамаро барем зиндон кунем, мо инсонҳоро, мо Тоҷикистонро психически нобуд мекунем да. Короче, ҷавонои лозима, инсонҳои лозима мо психически давление оварда, зиндон карда ё ки номи ӯро бад карда, ки мисол инсонҳо мегӯянд ки зиндон кишидӣ, номат бад мешавад, тюремщик мегӯянд, халос. Аммо ҳамин чизам нотуғрӣ ҳаст, ҳамин чизам нотуғрӣ аст. Ҳар як инсоне ки зиндон меравад, бояд ӯро биомӯзӣ ки барои чӣ зиндон рафт, яъне чӣ шид, ҳақиқӣ буд, ноҳақ буд, чӣ буд, ӯро бояд омӯхтан. Ин вазифаи мо аст. Мо ҳам ҳамиам традитсия бобигӣ, кадоме ки зиндон шиштагӣ бошад, ӯ ганда будааст, значит ӯ зиндон шиштагӣ. Ӯ барои чӣ шишт зиндон, барои чӣ зиндон шишт, ӯро бояд биомӯзӣ. Мисол ҳозир ҳазорҳо ҳазорҳо ҷавонои бадахшоне ки зиндон шиштагӣ ҳастанд, ҳамаи ҳамуро бигем ки ба гуфтаи ҳукумат агар бигирем, яъне террорист, ҷинояткор, қонунро гӯш накардан ва ғайра ва ғайра корҳо гуфта бигем ки зиндон кардагӣ аст. Ё ман ҳукуматро бовар кунам, ё ақли худма бовар кунам. Бояд ман ақлма бовар кунам, бигем ки бояд биомӯзам ва ман медонам ки мисол ҳаст дар дурношон, ҳаст, шояд ҷинояткор ҳаст, шояд иштибоҳ кардагии инсонҳо ҳаст, не ки якадата аст, ҳамаи ӯ нест. Ё ки аксари онҳоро бигем ай пишти традитсияшон бурдан зиндон кардан. Ӯ ҳам қапида истод, бобои ман ҳамтари зиндагӣ мекунам, ман ҳамтари зиндагӣ мекунам. Ва ҳозир дигар хел зиндагӣ шидагӣ аст, гирифтан бурдан бигем ай пишти традитсияи бобош шиштагӣ аст. Барои ҳам мегӯм ку зиндагии бобои мо барои мо таърих аст. Зиндагии бобокалон ва гузаштагони мо барои мо як таърих аст, халос. Барои ӯ агар бисёр сахт эҳтирому эътибор музей бисозем ва хонда шава, омӯхта шава, бояд биомӯзӣ таърихта, аммо ба ӯ правила зиндагӣ карда намешавад, барое ки номумкин аст зиндагӣ кардан, номумкин. Ман мегӯм ку умуман кадоме ки агар мехоҳад, бози бибинед ҳамон Афғонистон оддитарин, ҳамаи ҳамо мехоҳанд ки исломии давраи бигем ки ҳамун пайғамбарӣ шавад. Марҳамат, кадомиш соблюдать карда истодааст? Кадомиш? Давраи пайғамбарӣ да кадом пайғамбарӣ мошин, саҳоба гирд атроф ки мошин дошт? Ози ҳамаш мошин доранд. Кадомиш самолёт сувор мешид? Ози ҳамаш самолёт сувор мешаванд. Фақат як риши чорта зан суннат шидагӣ аст, дигар ягон сунната соблюдать намекунанд. Ҳамин суннат гуфти, ришмон суннат, алҳамдулиллаҳ, суннатай, суннат. Чорта зан гирифт, а бача чӣ кор кардӣ? Суннатай, суннат. Тамом. Ҷои хобут суннат нест, диванат ба замин суннат нест. Пайғамбар дар замин хоб мекард, ту дар диван хоби, суннат нест. Албатта мошин сувор шида истодӣ, сувор намешид, пиёда раҳ мегашт, пустиняҳо да суннат нест, суннат. Дар рӯз се рӯз се бор обозӣ мекунӣ. Ин суннат набуд. Ова эконом ки гуфтагӣ аст. Чӣ ба эконома суннат намекунӣ? Хӯрданда о ҳамсоят гишна бошад, тура хӯрдагӣ дуруст намегира, ҳамуро тақсим ки ба ҳамсоят гуфтагӣ буд. Ӯ қа мардуми Тоҷикистон ё ӯ қа мардуми Афғонистон гишнай, ӯ мераванд, гуфти ҳам гапо қайла мезананд, тақсим карда. Суннат нест. Кадом сунната? Кадоми сунната соблюдать доранд? Кадом давраи пайғамбариро мехоҳанд, ки худшон намехоҳанд мисли ҳамун давраи пайғамбарӣ зиндагӣ кунанд, не ки давраи пайғамбариро мехоҳанд дар сари мардум бор кунанд. Аввал худат зиндагӣ ки нишон бите, пой лучак бигард, пода бигем ки ай пушти гова ягон чи тапичка ки сланси ки пуш бигард, дар болои қамиш хов ки мисли правителҳои унаву замонҳо дар майдон таи офтоб да бира ховра, нишон бите ку давраи пайғамбарӣ да худат зиндагӣ кардан метавонӣ, аммо асрда ё наметавонӣ. Аввал ҳамира нишон бите ба мардум, ма бибинам ку ту чӣ хел зиндагӣ мекунӣ. Фақат ду чиза гирифтиам: суннат. Чорта зан бигирӣ, ин суннат, риша бимонӣ суннат, дигариш суннат нест. Дигариш ягон рабт ба ин надорад. Задани гуфти ҳамун гапо кайфу сафо, қайла дар сархони калон, ӯ тараф да мардум кӯдако дар кӯча, ӯ тарафи бозор да кӯдако талбида истодан, ё дар тараф ресторан шидагиян. Ин 100% ништяк. Ин суннат нест иҷа. Иҷа обычно аст, ҳамин замон да нигоҳ кунед. Охрана, мошин, гуфти ҳамун гапо, хона, қаср. Афғонистониё бечора дар кӯча хованд кӯдако, ё дар қасрро хованд. Иҷа суннат, суннат, фарз иҷа вообще ягон рол бозӣ намекунад. Иҷа омад, иҷа уже айдин дур мешаванд, гап намезананд айдин. Намегӯянд ки ин дин да запрет аст, барое ки он чизе ки бар во дахл дорад, ӯро бояд дин қатъӣ гап назанӣ. Не ки ӯ чизе ки мардум агар туфтела карданда ки боша, ӯро мардума бугӯ дина и сунната, тоқат кунен, тоқат кунен, и сунната, и ҳамин хел аст. Ва то имрӯзам ҳамин хел омада истодааст. На самом деле. То имрӯзам ҳамон туф карда мардума дар болои сараш суннат бор карда истодан, фарз бор карда истодан, худшон ягон чизро соблюдать намекунанд. Оддитарин чизе ки ҳамин муллоҳо барои дуо пул мегиранд. Кадом саҳоба барои дуо пул гирифта буд, биёр ба ман нишон бите. Кадом пайғамбар барои дуо пул гирифта буд, ту биёр мара нишон бите ва амро бугӯ ки суннат аст ё ки фарз аст он коре ки ту мекунӣ. Кадомиш аст? Кадомиш дар дохил мешавад? Суннат ё фарз? Агар ки на дар суннат, на дар фарз дохил шавад, на дар ислом ин чиз боша, пас чаро ту ин ҳамин ҷиноята, хиёната дар ҳаққи ислом кардӣ омадӣ? Яъне мардума дуо дода пул гирифтӣ. Не, хеле камбудиё зиёд аст. Инами камбудиё ҳаст ки моро дар мағзи сармон традитсия тела мекунанд, худшон гуфти ҳамун гапо ба фоидаи худшон будагӣ шафақат мегиранд, баъд ӯ тарафша мегӯянд ки тарафша мегӯянд бироли ҳам шавам дидест, як домлои як ҷавони чӣ биромадааст. Ман ҳами бовар кунед ку ман ҳами актёр ё ки сиркаши аслиро дар ҳами чеҳраи ҳами муллоҳо мебинем, дар актёро не. Ҳами гап зада истодааст, ягон чизе ки гап мезана камтара хубӣ дора ку резко механда, резко гап мезанада, аҳамият те. Баъд дар мобайни гапаш мега ки агар ки тура смс кардан та ҳозир мега пайғамбар бибина, гирён мешавад, резко гиря мекунада, хандидестаги одам чеҳра кунам хеле фут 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 изменить чида местада. Ёбани в рот, ман мегӯм чӣ хеле ё ҳами чеҳрарам хеле мекунанд, а? Ака амри маъруф дорада, як гапе ки ғамгин мезана, резко гиря мекунад ва мега ки ягор кард ки намуҷа нами ова дод, мега ку худаш нахӯрд дод. Бибин, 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 бибин чӣ қадар, бибин, ина хеле гап мезанад, бибин чӣ қадар дил дошт, дили хуб. Агар мега смс кардан та ягон духтар дози пайғамбар бибина, мега ғамгин мешавад, ғамгин, бисёр ғамгин мешавад, бисёр. Духтарро смс накунед, мега чӣ мегам тари мега. Агар рози ҳамин замон да ҳамон мардуми гузаштаҳои мо зиндагӣ мекардам, ози худошон СМС мекарданд, якдигарда СМС мекарданд, заношон СМС мекарданд, ай кор селфи мекарданд, сурат рӯй мекарданд, видео вызов гап мезаданд. Табиати инсонӣ ҳами аст. Худованд барои чи мард зан офарид? Барои он ки барои якдигар офарид, то ки бисёр шавем. Барои ҳамо ин бу дар бораи Ҳабиб Нурмагомедов гап мезана, бигем, ҳамо домуло воқеан сиркашайда. Ман гӯш мекунам, местм, я ҷавона, ёшай, хел нигоҳ кунӣ, ёшай. Барои чи Ҳабиб Нурмагомедов як борам мағлуб нашуд? Барои он ки пеш аз баромадан «Ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ» гуфта мебаромад. Ҳаминора оварда ку имрӯз барои мардумаку пихать карда истоданда. Ҳар як мусалмон, агар дар асл бигирӣ, ҷанг кардан, баромада якдигарра задан, қимор, барои пул кор кардан, барои пул ё қимор аст. Дар иҷа калимаи «Ашҳаду алла ла илаҳа иллаллоҳ, Аллоҳу акбар» истифода бурдан дар қимор худаш ҳаром аст. Агар ки хел бигирӣ, вақте ки Ҳабиб меброя, пул кор мекунад, қимор аст, уҷа ставка мемонад, ставка кор мекунад. Дар уҷа и калимаҳоро истифода бурдан худаш нодуруст аст. Дар дохили қимор «Ло илаҳа иллаллоҳ», «Ашҳаду аллоҳ» гуфта, «Аллоҳу акбар» чиз нодуруст аст, ки дар қимор номи Аллоҳ истифода барӣ. Не ки имрӯз ино ҳамира гирифта дар ҳамун мардуми Афғонистон пихать доранд, ки Ҳабиб Нурмагомедов барои ҳамин мағлуб нашид, барое ки фақат «Ашҳаду алла илаҳа иллаллоҳ, Аллоҳу акбар» гуфта дар қиморхона дохил мешавад. Хай, пас бибин, картёжнико, казино мерафтаги инсоно, Лас Вегас мерен, бидроен якбор ку, «Ашҳаду алла илаҳа иллаллоҳ, Аллоҳу акбар» гуфта казино бидроен, яке мебарен. Ҳарди ҳами қимор аст, ҳардаш қимор аст. Иш ба муштзанӣ қимор аст, уш ба ҳамун болои усталда ставка мондан қимор аст. Ҳарди ҳамида ставка меравад, одамо пул мемонанд, 1xBet а, дигар дигар пулгузоро, тарафдоро пулгузорӣ мекунанд. Бигем, ки қимор аст, аст қимор зада истоди уҷада. Уҷа ҳамун ё мебирӣ, ё мебиранад. Яъне дар қимор номи Аллоҳ истифода бурдани дуруст будааст ва ӯ тӯпои худаш намефаҳмад, чӣ гуфта истодааст. Просто хай, мардум алла хатрон кардан, бигем, ки зур будааст ку. Значит, любой ҷуда «Аллоҳу акбар» бугӯй, «Ло илаҳа иллаллоҳ» бугӯй. Ва ман мегӯям, ку динбозҳо ҳастанд ино, динбозо. Дин асл дигар аст, не ки ин динбозо ҳамиша гирифтан бурданда мардум. Фақат ҳама мегӯям, ку ҷои хичон дар лозимиро гирифтан, гуфтан инҷа суннат аст. Коре ки хичон метавонанд бикунанд, коре ки хичон карда наметавонанд, ӯро дар сари мардум бор карданд. Медонед, коре ки ҳамун ранги, бигем, ки як одам аст ку, мисол, ай най сеткара ман метавонам ҳуч кунам, бирам инаиша ҳуч кунам, иш вазмина, иша харда бор ку, ӯ вазмина, харда бор ку, харда қишлоқ дам хелайда. Ягон ҷо рафти, ай чизи кӯдакора бите, ҳам сеткара бите, уҷа чизи кӯдакои ман хидм мегирам, ӯ сабукай, хидм мегирамаш. О, картошкара бор ки, харда бор ки, бор ки, сеткаи картошкара бор ки, сабзирам сеткаша харда бор ки, ӯ вазминай. Ҳозир ҳами хел шида замон, ҳами хел шида, ҳами хел ҳами чизи сабука хичонда гирифтеста, вазминоша бор кардестанда да мардум. Чизе ки хичон ҳуч карда наметавонад, да мардум бор карда истодан. Ман ҳамин чиза баъзан ҳолатҳо дар қишлоқҳо медидам да. О, бор ки, бор ки, бор ки, о, чияю, ду сатил дулана, урам бор ки, ду сатил дуланарам бор ки. Бо чия, харбуза чандтай? Чорта, дутай дига харбуз дига бор ки. Ӯ намега, харда вазмин шида истодааст. Ӯ намега, хар азоб мекаша, харда нагрузка шид. Ҳар як бор кардагида хар бечора гуфта истодааст, бас ки гуфта истодааст. Ӯ забон надора бигардам, ге касофат, бас ки бор кардана, бас, бечора гуфта истодааст хар. Ай намефаҳм, мега, хай биги, ай дуруст на, сеткара биги, ӯ сеткара биги. Мега, ай ҷамъи либоси кӯдако ҳастай. Се чорта шапкачаву эзорчаву турсикча ҳастай, ма сабукай, ура ма хидм мегирам, мега. Ай, уна биги, авқоти гудакай дар уҷа, мега, нону килчай, мега, гӯштай, мега, дар уҷа раҳда мехӯрем. Бибинен, хӯрокша бор намекунад дар раҳ, худаш мевардора хӯроки худша. Мега, биги, биги, мега, бо чӣ дорӣ? Ай, ҳамсоя, мега, ма ӯ хонаи ҳаму рафтестам, духтар бо иша, духтараш дар уҷа келин шидагиайда, дар қишлоқи дигарӣ. Рой намекунӣ ягон чи духтарада? Мега, рафтестам, ман хонаи қидам рафтестам, аки ё қидан да дар қишлоқ духтар додагиан ё духтар гирифтагиан. Бо ӯ беинсоф ҳам ку, мега, ки я чор харбуз, чор тарбуз, як қаддалона дига, як дусе банка ширинӣ дига дорам, ҳамура рой ки мо бор ки, харда, харда бор ки. Ҳози мо ами мардум ами хешидагием, мо харрему, ӯ хазайну да ҳами прямой религиозный моро ҳами таҷовуз карда бор мекунанд. Хичоне ки ин чизоро ба гардан намегиранд, бор кунанд ҳамун чиза. Як бор агар ҳамун чизе ки дар хар бор кардагира соҳибиш да як бор бор ки, дуюм бор ҳамсояша файрод намекунад, ки ягон чиз мети ба қидата барам. Инам хел стабильность бигем, ки нигоҳ намекунад, соблюдать намекунанд. Ҳар гуфти ҳаму гапо, ду калимаи ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ ёд гирифтагӣ инсону дута сураи Қуръона ёд гирифтан, ӯ амри маъруф куншидан мегум ку намедонад дар амри маъруфаш чӣ гуфта истодааст. Дар ислом мегӯянд, задан, қимор, ин чизо ҳаром аст, пулиш ҳаром аст, мусулмонӣ мегӯянд. Яке дар қиморе ки биромада истодааст, калимаи худо истифода бурда истодан, Аллоҳу акбар истифода бурда истодан ва ҳамира гирифта оварда, бо ба дин рабт дода, динда рабт дода, ки гӯё ки як кори ҳалоли хуб кард гуфта, яъне ки ба мардум таблиғ дода истодааст. Ва касе ҳам дар дурун ҳақ надорад, ки ҳамин калимаро ҳози бигарда бига, барое ки бига, кофира ё ки меқатлиш кунен, мега. Ва боқимондагӣ чанд қад долбоёби дига мегиранд, мебаранд, ӯра мекишанш, халос. Барои ки буга, эй, бес тормозить ки. Ҳабиб Нурмагомедов дар қимор аст, уҷа пул шинонда мешавад, пул кор мекунад, миллиони инсонҳо қимор бар ин ставка мемонанд, аз ӯ ставка даромад меояд ва аз уҷа пул мегирад, миллион миллион доллар мегирад. Яъне миллион доллар барои як муш задан. Биё, ҳар мо неҷа муш мезанем, ки мода миллион доллар мета? Ҳеҷ ка намета. Уҷа қимор аст. Дар Афғонистон одама парондестан, ясм пул наметан, автомат қатӣ задестан, ясм пул наметан. Не ки уҷа мебура, дар 3-4 минут 1 миллион доллар гирифта истодан. Қимор аст, дар иҷа мардума мафтун кардаги аст. Ё ки футбол, имрӯз шидагӣ, дар Қатар шидагӣ футбол чемпионат, ҳамаи миллиард доллар шида истодааст. Қимор аст. Қимор мегӯй, агар ҳами калимаро бугӯ, мега, кофар ҳасти, кофар изи дидим биромад гап зад, мега, ҳукми қатлиш кунед, мега. Медонӣ, амира, дар ҷое ки бигӯяд, ки ин чизо нодуруст аст, дар уҷо номи худоро истифода бурда истодан, ашҳаду ан ла илаҳа гуфта дар дохили қимор. Имрӯз мусулмоно, шумо куҷо рафта истоден? Куҷо дар тамоми ҷо номи худоро гирифта дароварда истоден дар казинову қиморхонаотон? И гапа бига, не, мардум да бо таблиғ мекунад, ки мега, и хуб аст, и хуб аст, хуб аст. Буя намуд гап мезанам, ҳамтар накунен, илтимос, мулло. Ҳами гап заден, мардак вори, ҳами хишру бишинен, йигитен ку, йигит вори гап занен. Ҳами камтарак як гапи ғамгин мезанен, резко гирья мекунен ва камтарак як гузаштагон, як эшон домло як хубӣ кардагиша бинавис, гап занен, дар чеҳротон табассум пайдо мешава, ханда мекунен ку, ма кайф мекунам. Била мегум, действительно, вот актёро дар куҷоанд? Ман мегум, чё-то театрода актёро нестанд. Вот актёр шумо дар куҷо будаен? Ҳалол гап занен, мардак вори гап занен. Вот так, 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 так. Шумо динбозен, мулло нестен, шумо динбозен. То агар дин аз шумо пок нашавад, дин пок намешавад. Дин дар ҳами аҳвол омад зад, мусулмонӣ бигем, ҳами религияра то инами оварден, ҳамиҷа заденш, партофтенш ку. Сабабаш ки нами шумо буден, халқ набуд, оддӣ инсонҳо набуд, мусулмонҳо набуд, таблиғгаро буданд. Таблиғгаро, яъне шумо. Шумо инсонҳое ҳастен, худотонро ба номи ходими дин мегирен, хидматгори дин мегирен, пайрави суннати пайғамбар мегирен, меоен. мерос бар мегирен хитона. Шумо риден омаден амара. Реально шумо риден. Барое ки шумо ай рамка биромаден рафтед. Ман мегӯм, то агар дин аз шумо пок нашавад, и дин пок намешавад. Барое ки дини пока дар ҷои пок мондан, бояд аввал аз шумо дина пок кардан дар кор аст. Яъне шуморо полный запрет яктарафа кардан, таблиғ, маблиғ ин чизоро не, ва бигем ки мисли мактаб ва инсонҳо бираванд, мисли химия хондагӣ бар ин Қуръона бихонанд ва бигем ки намозша бихонанд ва дуруст бошанд, на ин ки тари рӯзи дуроз нақл бошад. Шумо ягон бор ягон ҳадис гап задагитона, ягон оят аз Қуръон тиловат карда тарҷума кардагитона ку ман надидам. Фақат гапи шумо дар масҷид зиндагии як намедонам як инсон аст, зиндагии фалон инсон аст, зиндагии неи аст, зиндагӣ бо ҳоҷи гирифтен ҳозираи инсонҳоро намедонам Ҳабиб Нурмагомедов ва бигем намедонам Ҷеннифер Лопс. Ҳози ёра легенда кадестен шумо, дин кадестен ози ёра. Ҳози ёра уже шумо дин када истодед. Оста-оста. Вот проблема дар куҷо омад. Қуръон, дин, суннат монд рафт дигар тараф. Шумо просто ай одамо дин тарошида омадед. Проблема дар шумо аст, проблема дар дин нест. Проблема дар халқи оддӣ ҳам нест. Мусалмони оддӣ. Проблема аслӣ дар ҳамо таблиғгаро аст. Хонатон обод боша. Ҳамватанои азизам, қафо таърих аст, яъне гузаштаи мо барои мо таърих аст, ибрат аст, таърих аст. Мегӯянд ку хатогии гузаштата такрор накун, мегӯянд. Яъне гузаштагии инсонҳоро хатогиша такрор накун. Мо нашава ки ба медиа абичиву як намедонам як чира придерживать мекунем гуфта байнамон конфликт камбудӣ боша. Ӯ абичиву да бобомон зиндагӣ кард, вақти бобомон буд ва вақташ гузашт, тамом шуд. Имрӯз вақти мо ҳаст, биёен мо ҳамин муҳлати вақти худмона ба гуфти ҳам гапо традитсияи бобомон қатъӣ не, ба ҳамин традитсияи худмон зиндагӣ кунем. Имрӯз ҷаҳон чира талаб мекунад? Имрӯз биёен ҳамо бо мутобиқи талаботи ҳамин ҷаҳон зиндагӣ кунем. Ҳеҷ ка кофир намешавад. Агар ки ба мутобиқи замона зиндагӣ кардан кофир шидан боша, пас баъд аз пайғамбар ҳама кофир шидагӣ аст. Барои чӣ? Барои ки худи замони пайғамбар мутобиқи зиндагии худша дошт, баъд аз уже рушд карда, рушд карда, рушд карда, рушд карда, рушд карда, рушд карда омада истод. То имрӯза рушд карда омада истодааст. Ягон тай дигар ҳамун рӯзонае ки зиндагӣ мутобиқи замони пайғамбара зиндагӣ кардагӣ нест ягон инсон. Пас ҳама дигар кофир омадагӣ аст. Яъне ислом ин нест мутобиқи ҳамун зиндагӣ зиндагӣ кунӣ. Ислом бо худоро бишиносӣ, худоро мешиносӣ, яка буданша медонӣ, офаридгорта мешиносӣ. Яъне ту ягон буду хар гова парастиш намекунӣ, худо намегӯӣ, не. Яъне ки асосӣ правилаи ислом шинохтани якаву ягонат аст. Халос. Асосӣ якум правилаш. Ту гова худо нагӯ, ту ягон хара худо нагӯ, ту ягон одама худо нагӯ. Медонӣ? Яъне ки медонӣ замину осмон офаридгор офарид. Бале, итоатш мекунӣ, боварӣ дорӣ, имон дорӣ. Яъне аввалин правилаш омадани ислом ҳамин аст ки шинохтани худо аст. Шинохтани худо. Ту нара говпарастӣ накун, бутпарастӣ накун, як ҳайкала худо нагӯ, як чӯва худо нагӯ, як санга худо нагӯ. Ва худои аслӣ ҳаст гуфта огоҳ додан ва шинохтан. Яъне аввалин правилаи мусалмонӣ ҳамин аст. Хонатон обод боша, ҳамватанои азиз. Бисёри баъд суҳбат кардам, охир омадем динам гуфтем. Оле мардум хафа мешаванд, баъзе инсонҳои кундафаҳм зиёд аст. Ҳамватанои азиз ва мардуми Бадахшон ва мардуми Хатлон, дигар дигар. Ҳамун гап, ҳамун гап, бародаро. Традитсияи таърих аст. Имрӯз вақти зиндагитон аст, зиндагӣ кардан. Бояд мо, намедонам, ҷидо накунем якдигара. Ва ҳар як тоҷикистонӣ ҳақ дорад бирава дар Бадахшон зиндагӣ кунад, яъне ки ӯ замин замини Тоҷикистон ҳаст, дар айни ҳол қарор дорад дар конститутсия ва ғайра чизҳо, документально замин аст, яъне замини ма аст, ман метавонам зиндагӣ кунам, дигар кас метавонад зиндагӣ кунад. Ва ҳар як бадахшоне ки зиндагӣ мекардагӣ инсонам метавонад дар ҳар кунҷи Тоҷикистон ҳаққи зиндагӣ кардан дорад. Ира ягон инсон принсип монда наметавонад, ки ту дар иҷа зиндагӣ накӣ, ту дар услуби мо туғрӣ намегирӣ, ту дар расму оини мо туғрӣ намегирӣ. Гапа ягон ки ҳақ надорад. Ва ягон инсон расму оинша дар кала як кас дига бор карданда ҳақ надорад. Ва ягон инсон расми оини як кас дига, бигем, ки пас задан ё таъхир кардан да ҳақ надорад, агар ки придерживаться кунад. Не ки аз нигоҳи ма шахсан, гузаштагони мо, расму оини онҳое ки ӯ зиндагӣ кардан, яъне ӯ таърихи ма ҳаст. Ва имрӯз ман зиндагӣ кунам, ки барои баъди ман меомадагӣ наслда таърихиш боша, ки бобома бобош чӣ хеле зиндагӣ карда буд, баъд бобом чӣ хеле зиндагӣ карда буд гуфта, баъд таърихи марам бигем, ки ӯ ҳамчун як музей ё ки, намедонам, ҳамчун як китоб барои худаш бимонад, ки дар асри 21 бобом дар асри 5 зиндагӣ накарда буд, действительно дар асри 21 зиндагӣ карда буд. Техника, технология омӯхтан, дӯстӣ, бародарӣ, пешравӣ гуфтагӣ гапора бигем, ки фахр кунад. Ва ман ҳеҷ, ман ҳама вақт мегӯм, ки наслҳои ояндаи худам дар ҳамин рӯи дунё, агар дар куҷое ки бошанд, бисёранд, дар куҷое ки бошанд, ҳамашда ман тавсия метиҳам: замони мада зиндагӣ накунед. Ҳар замоне таваллуд мешен, дар замони худтон зиндагӣ кунед. Ва замони мара, зиндагии мара ҳар хеле ки карда бошем, хуб ё бад, ё паст ё баланд, и барои шуморо таърих бошад. И сухани ма наслҳои ояндаамда, ай худамда. Агар ай шумо қабул надошта бошед, наслҳои ояндаи худамда бисёр азда, да ҳама ҷо дорем амода, ҳамашонда инами тавсияра метам, ҳамчу падар, ҳамчу, бигем, ки бобо наберодам, набудагӣ наберодам, ҳамчу бобо мегӯм, ки замони хитона зиндагӣ кунен, онашовара замони мара ҳамчу як таърих нигоҳ кунем, ки чӣ хеле зиндагӣ мекардам, ва замони хитона зиндагӣ кунем. Кадом намуд бошаку, наму намуд зиндагӣ кунем. Хонатон обод боша, ҳамватанҳои азизам. Агар камбудӣ гуфта бошем, ягон чиз, узр ай ҳаматон. Агар чизи дигар гуфтанӣ дошта бошем, фикр назаратонро зери коммента тапит кунен, бинависен фикр назаротуна. Дар ҳамҷа бо шумо хайрхуш мекунем. Ба шумо буд бародари шумо ва, бигем, ки ҳар рӯз гап мезадагӣ, як ҳамватани шумо, як қалақбачаи Тоҷикистон аз Танаев. Дигар читон бугум, ҳамватани аз? Бо ягон чиз дига боша, бинависен дар коммент. Дар масъалаш ман фикр назари худма мегӯм. Ман намегӯм, ки гуфтаи ман 100% туғрӣ аст ва фикрҳои шумо иштибоҳ аст. Албатта ки фикрҳои шумо ҳам ҷои худша дорад, гуфтаи ман ҳам ҷои худша дорад. Фикрҳои шумо ҳам ҷои хатогиша дорад ва гуфтаҳои ман ҳам ҷои хатогиша дорад. Барои ҳамо дар ягон ҷо идеал нестем. Барои ҳамо дар аввал гуфтам, ки як кала, ду кала хуб аст, аз ду кала се кала, аз се кала чор кала, ай чор кала панҷ кала, ай панҷ кала шаш кала, яъне як ала кала, ай калаи камтар хубтар аст. Хонатон обод.